ассалому алайкум дӯстон, мардум подписчикои канали Сауду Теҷа. Имрӯз 15 феврали 2026 сол омади моҳи шарифи Рамазон муборак бачаҳо. Худованд доимо сарбаланд овод бошад. Навор кардем навори хонаҳои арзон, хонаҳое ки шумо хостен, хонаҳое ки шумо интизор буден. Мо навор кардем, монтаж кардем, гап задем, ҷобаҷо карда пешниҳодтон кардем. хоҳишмандем ки видеонавора сабр карда то охир тамошо кунед. баъдан дӯстон барои қабули реклама WhatsApp мегузорам. шояд ягон хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, офис, умуман чӣ молу маҳсулоти фурӯшӣ боша, дар WhatsApp муроҷиат кунед. Сауду ТВ, Сауду Теҷа рекламагузорӣ карда фурӯшта мегузорам. имкон боша агар дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. ман навора мехонам, бо диққат то охир гӯш кунед бача азиз. Навора эълон мекунем. дӯстон азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Сауду ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли як чанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Торкистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Сауду ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай, силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар Душанбе, дар Ленский район, духонага масоати 50 квадрата 240,000 сомонӣ кардан. нархи зура бача азиз, беҳтарин нарх. 50 квадрат духонагаҳай ана ҳами дом дақаро дора. мега 240 таш кардем, иншоалло бо савдош мекунем. ҳами 240,000 бо савдо мешавам. ду рақам WhatsApp дастӣ гузоштем, занг занен. мега ки панҷум ошёна об свет дора, стяжка кадагӣ, дом кирпични, доми нав, новостройка, иҷозати ремонт дорад. дар наздикиш мега мактаб астай, садик астай. ҳамин ҷое ки садик аст бачаҳо уҷа ободай, медонед, барое ки дар ҳар ҷо ҳам садик намекунанд. хоб ҳуҷҷатҳо мега дӯстон азиз, ҳуҷҷат шаҳрнома наздики бозори Калон 240 та бо савдо мешавад. агар аз номи канали Сауду ТВ ёки Сауду Теҷа занг мезанем, марҳамат муроҷиат кунед. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки бо тамоми санъат шай бача азиз, медонед, ҳамин видеонавор бачаҳо камтар дароз буд, баъд монтаж ҳамин ускорит кардагӣ буд, ира натонистем ки оҳиста кунем бача азиз. ҳамин хел ҳолат наворош кардем, гӯш кунед. хона дар ки ҷой? хона дар ноҳияи Восеъ, участкаи Диржин, расади Ибрат. об дора, свет дора, 240,000 сомон нарх дора бачаҳо. ин хели нархҳо редка мешавад. мақсад бачаҳо чизе ҳаст конкрет мегӯм. ҳамин видеора ку худам навор кардагиам, худам видеош кардам. бовар кунед, ҷош не ки ҷои зурай. ҳамин Сауду Теҷа да бовар кунед ку бачаҳо, марҳамат занг бизанед. рақамҳои дастӣ WhatsApp мегузорам, аз номи канали мо занг занед. 3 дар хона дора, 4 сотих замин дора, гирдаш маҳкам кардагӣ, ҳоҷатхона дора, банияи дарона дора, калидори калон дора. хона дар наздики мактаби Диржин, магазин ҳастай, масҷид ҳастай, дарахтҳои мевадиҳанда дора, ҷои ободай, 3 хонаи 5 ба 3 айва, калидори 5 ба 3, кухни дора, бания, ҳоҷатхона дора, калидор дора. хулоса ҳамаш ҳастай, ремонт падъабои тайёрай. занг бизанен, бирем бигиренаш. дар ин даври замон хеле нархҳо бачаҳо фикр мекунем ки редка мешавад. я занг занен, оли иншоалло беҳтарин нарха бачаҳо. ҳамроҳи ака чахчах кунед, акаам беҳтарин инсонай, як мақсад сар як муомила мега мефурӯшем. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. одамое ки суми кам дорен, мисли ман,
сумотон камай хона харен ку ина 75000 сомон хонаи назди ҳавлигӣ ноҳияи 5 ҷамоати озодагон деҳаи авангард як хонаи 6 сутихаи 75000 мега кондитсионер дора медонен кондитсионер рақамҳои дастӣ ватсап гузоштагиам бачаҳо як хонаи 5.5 ба 3 ҳай сертификати лоиҳаи сохтмон дора дӯстон ина марҳамат 75 та бо савдо мешава хай ҷош ҳам хеле ҳолат мардум маҳалла ҳама зиндагӣ дора як навбуноҳо бачаҳо чӣ хел мешава медонед ки ҳами ҳолат кардагиай хай сум дар кор мега ай ҳисобе ки ай банк қарздорум ба ҳам хотир мега дар савдо гузоштум мехоҳам ки савдо кунам кадомитон мақсад хайр дорен ина беҳтарин варианте бачаҳо агар ки қарздор намеши савдош намекард дӯстон шанси беҳтарин занг занен бигиренш 75000 сомонӣ лайкотона гузорен дар канали мо подписатсия кунен ҳами савдо тв савдо тж иншоалло ки навор мекуна наворош ба манфиати ҳар яки мову шумо тамошобино метавона хона бихара одамое ки хона дорем метавона рӯи кунам мо реклама мекунем мақсад ҳами масъалаи лайкора конкрет мебинем бачаҳо масъалаи лайк беҳад систай тарафи даст чапа нигоҳ куненда 80% мо лайкора намондем ҳами чӣ қадар лайк бисёр шава наворои мо тоб мерава вақте ки тоб рафт ҳаму телефони одамои хона харда биромадан мегира баъд иншоалло ҳами хонаҳо савдо мешава хонаҳо ки савдо шудан иншоалло ки беҳтарин кор мешава якаман ай қарзшон халос мешава хулоса дӯстон ина занг бизанен бигиренш 75000 6 сотиқ як хона мегзарем ба чорумин хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ дӯстои азиз хонаи назди ҳавлигӣ ду этажа ҳай ду этаж дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ қарор дора 6 хона ҳай 4 сотиқ ҳай 275000 сомон нарх дора ду рақам мегзорам дасти ватсап занг бизанен ошхона анҷонхона дора ремонт ҳолати миёна ҳоҷатхона дора мега ки 275000 мегем одамое ки 70-75% пула мета метавонем ки тариқи кредит қабул кунем яъне ки 70-75% ами 180-200,000 бутем бачаҳо далши ҳар моҳа то муддати 7-8 моҳа мега бисбора қабул мекунем ина дӯстон беҳтарин вариант занг занен ябор аз нуми канали савдо тж ака беҳтарин муомила ҳамроҳи шумо мекунам баша азиз дӯстон мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯши 75000 дигари анаи хонаам бачаҳо 75000 ай ҳамо акай и хонара мега 75000 мегем шояд иша ягон кас бихара бачаҳо азиз ду дар хона дора ва 10 сотиқ замин дора рақамҳои дастӣ ватсап мегзорам занг бизанен хона мега дар ноҳияи 5 ҷамоати озодагон деҳаи авангард духона 10 сотиқ 75000 як хонаи 6 ба 3 як хонаи дигари мега 5 ба 3 хона қарор дора ва сертификат неки надорам кредит наметем чунки қарздорем ба ҳам хотир савдода гузоштем 150000 да бачаҳо медонед шумо 16 сотиқ замин мехарен яъне ки айда ҷо хона метонен бигирен ина беҳтарин вариант ина аз нуми канали мо занг бизанен маълумоти параша бигирем бачаҳо азиз масъалаи реклама бачаҳо аввали видеоро бинен охири видеоро бинен ҳами савдо тж рақамҳои худша гузоштай шояд хона шояд замин шояд квартира шояд мошин шояд ягон чизи фурӯшӣ боша метавонен муроҷиат бикунен омада ай пеш навори яъне ки зур мекунем профессионални видеонавор мекунем пешниҳоди хайдорӣ мекунем ё ки ҳам хеле ранги ҳами акаҳо суратоша видеоша рӯй мекунен мо навор мекунем пешниҳоди мардум мекунем ана ака бачаҳои азиз лайкотона гузорен дар канали маҳози подписатсия кунен ки баъдан дӯстон мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ ҳастае ки 160000 сомон нарх фурӯшӣ 3 комната 12 сотиқ замин пушти ЖД вокзали ноҳияи кони бодомда қарор дора 160000 нарх дора бо муомила дора хона фурӯхта мешава фавран мега хоб 12 сотиқа се хонага 160 хай десен хона кадом ҳолат масоати ҳавли калон хоб бручатка чиндагӣ тайёр дӯстон азиз
ремонтҳои хона дар ҳолати 70-80% қарор дорад азиз. Мехарен зиндагӣ када пака местем бачо. Агар ҳами хеле ремонт маъқултон боша, агар ай бо далчи метонен зиндагӣ кунен. Ина дӯстон занг бизанен, чахчах када бигирен. 160 хоб якум этаж бо дуюм этаж кришаи баланди хишрӯи замонавӣ дӯстон азиз. дӯстони азиз, мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки 280 000 нарх дорад. 12 сотих замин дорад, 3 ҳуҷра дорад, дар ноҳияи Ашт Шайдонда қарор дорад. ҳавлӣ дорои 3 ҳуҷра, фундаменти 5/18, боз 4/7. паҳлӯи иморат ба мега ҳуҷҷатхонаи 3/4, ҳавзи 2/3, баландии ҳавз 1.60, тақрибан 7 куб, об дора, свет дора. хуб, падвали 3/5 мега, яъне ки 3/5. хуб, 50 бех мега ниҳоли мевадиҳанда дора бача азиз. хулоса хона дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Данғара дар Боғпарвар қарор дорад. ноҳияи Данғара Боғпарвар қарор дорад. 4 комнатаҳай 8 сотих замин дорад. 210 000 сомон нарх дорад. хоб, хона мега бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. наздики балниса, наздики мактаб, обаш мега дар пешаш хай свет дар либоҷо ҳастай, чунки гузаронидани свет осоно. ҳами овқина ине ки мега дар пешай. ина беҳтарин вариант. 210 000, 4 комната, 8 сотих замин. занг бизанен бачаи азиз, бигиренш. лайкотона гузорен, дар канали мо ҳози подписатсия кунен. хона, замин, мошин, квартира чизе дорен, дар WhatsApp ма аввали видеонавор ёки охири видеонавор дар мондагиай ба дили пур муроҷиат карда метонен. ҳами канали Саудо ТВ, канали Саудо ТЖ, канали Авто ТВ. хуб, хулоса ки ҳами 4-5 YouTube каналае ки мо реклама мекунем, ҳаракат ка дар кӯтоҳтарин муддат савдо мекунем. хонаи ноҳум бача азиз. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки 3 ҳуҷрага масоҳати 8 сотих заминай, шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Восед, 270 000 сомон нархш. шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Восед. хуб, хона дар савхози ба номи Рӯдакӣ, ноҳияи Восед, дар наздикии Кӯлоб фурӯхта мешавад. хона мега дорои 3 ҳуҷра, 3 ҳуҷраи асосӣ, масоҳати сотих 8 сотих. ҳастаи об ҳастай. дар наздикии хона мега мактаб ҳастай бача азиз. хуб, ремонтош хай миёна кардаги дӯстон азиз. 270 000 наздикии Кӯлоб, не ки дар ноҳияи Восед дохил мешавад. занг бизанен, маслиҳат кунен, бигирен. навор чӣ хеле дӯстон, хонаҳо чӣ хел шид. ягон хона ба таби дил, ягон хонаи мақсад видеонавор ёфтем ки маъқултон шида боша. фикротона метонен дар ҳамун таги комментария баён карда монен. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якхонага квартира дар 3-ум этаж бо масоҳати 34 квадратни метр. хуб, шаҳри Бустон, Гулистон, Чкаловста қарор дорад азиз. дар Носири Хусрав территория. 285 000 сомон иншоалло боз савдо мешавад. квартира мега баъд аз ремонти зур мега, яъне ки капитални ремонт кардем, ҳай сум дар кор савдош мекунем. ина 34 квадрата, 285 000 дар 3-ум этажай. занг зада маслиҳат карда бигиренеш. ҳамин чизе ки қабул мекунем дӯстон, чӣ нархҳое ки соҳибхонаҳо мегузоранд азиз, ҳамин хел бояд Саудо ТВ ёки Саудо ТЖ пешниҳоди мардум бикунад бачако. аз шумо равон кардани видеонавор, равон кардани суратҳои хонаҳо, хулоса чизе ки дорен равон мекунен, мо навор мекунем, пешниҳоди мардум, пешниҳоди харидоро мекунем бача азиз. дӯстони азиз, мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонага квартира дар 6-ум этаж бо масоҳати 55 квадрат дар фабрика Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ, Ленский район, 285 000 нарх фурӯхта мешавад. хоҳиш мекунем мега беҳуда нороҳат мон накунем. хонае ки мебинен ҳамин ҳолат да қарор дорад фурӯшӣ дар фабрика Ленинград,
кӯдаки назди коллеҷи тиббӣ мактаб Садиқ Бозорча. Сохтмон буд штеки астай. худи бино мега 8 ошёнага мебошад. дом мега лифт надора. хона дар 6 этаж, доми 8 этажа, 55 квадрат хонага, 285,000 сомонӣ. занг зада боз дарчи маълумотша бигирен. дӯстони азиз, чизе буд ҳамаша ҳаракат карда навор кардам. ҳами далши бо чизе ҳастай рӯй кинен. бо ҳам хеле ранги ҳами навор видеонавор мекунем, пешниҳоди худтон мекунем. ҳами наворда лайк конен то ки навор тоб раву хонаҳо савдо шавад. Зиндаву сарбаланд.